дуруд ба шумо бинандагони гиромӣ, мухлисони барномаи лазиз бо Отахони Аловуддин. меҳмони имрӯзаи барномаи мо яке аз ҷавононе ки дар ҳамаи самтҳои фарҳанг кору фаъолият мекунанд, ҳам ровии радио, ҳам продюсер, ҳам ҳунарпеша. Қандил Тоиров, хуш омадед ба барномаи лазиз. ташаккур ки шумо вақт ҷудо намудед омадед ба барномаи мо. асос ин дидор ғанимат аст, чӣ хеле мегӯянд. хуб, имрӯз ҳамроҳи шумо мо чӣ омода мекунем? Сараввал мо шурӯъ мекунем инҷо помидор мебинем. Помидору бубинем, яъне биёед як каме маълумот бичем фикр мекунам. Инҷа равған ҳаст, ролтон ҳаст. Ролтон ки мегӯед гар тамом, а? Бале, ролтон бошад худаш замони донишҷӯӣ. хӯроки донишҷӯӣ бошад. Инҷа дигар картошка ҳаст ва мо болгарӣ мебинем, сабзӣ, пиёз, дигар бодирингу, помидору, яъне сабзавот. Ва гӯшти мурғ. Аз мурғ шурӯъ мекунем. Ман фикр мекунам ки бале, аз мурғ шурӯъ кунем. биёед як қисматаша ман мегирам, як қисматаша шумо. Лекин ман гуфтам он қадар повари нағз нестам, барои ҳамин кӯмак мекунем. Кӯмак мекунем. Ҳар чизе ки пайдо шуд, ман фикр мекунам дар як ҷойагӣ мекунем ва ҳар чизе ки пайдо шуд хӯрдан бояд хӯрдан дар кор. Хоб ба хотири чӣ? Ба хотири оне ки агар ки мазааш хубам нашавад, бояд мо бигем чӣ хел бамаза. Акай Қандил, шумо хавотир нашавед. Медонед барои чӣ? Дар охири барнома мо ҳатман мегӯем ки хӯрок чӣ қадар бомаза аст. Саломат бошед. Хоб, сараввал мо ин тараф чанд қисм мекунем? Чанд қисмат ҷудо мекунем. Рафтем. Хуб, биёед. умуман ба фикрам аз хонаи шумо маълум аст ки дар хона хӯрок он қадар зиёд намепазед. Дар хона агар хонара сирша агар пинҳон накунем намешавад. Лекин вақте ки суол метоед шумо масъалаи хона, биёед як гап занем. Медонед чӣ? Хуб. Агар ки бигем ки ҳеҷ чӣ намешавад, намекунам дар хона ку. Агар вақте омода накардем? Вақте ки омода накардем, агар вазъият безеб мешавад. Бале. Барои ҳамин ман фикр мекунам ки танҳо барои бинанда мегӯем ки ман дар хона чизе кор карда наметавонам. Бале. Лекин баъзан вақт як кори хуб дорам барои масъалаи хона. Медонед чӣ? Чӣ? Баъзан вақт барвақт меоям хона. Барвақт? Анқадар кори на. Баъзан вақт. Қариб омад? Қариб. Шумо гуфтед ки ман он қадар наметавонам ва мебинам ки пеш аз ман. Ҳамон рӯзое ки барвақт меоям хона, ҳамон рӯза худам хӯрок мепазам. Худатон хӯрок? Бале. Барои ҳамин ман замони донишҷӯӣ гуфтем кам мепухтем. Рости гап, аз замони донишҷӯӣ ки ҳарф задем, ман як чиз ба хотирам омад. аз ҳама чизе ки ман дар замони донишҷӯӣ ва то ҳол бад мебинам, ин хӯрокпазӣ аст. Шояд аз ҳамин ҳисоб ман зиёд хӯрок мепазам. Зиёд, бале. Хуб, мо дар инҷа дорем дег. Ба мо чӣ тоба бошад? Ба мо аз ҳама бале. Тоба аст. Анамон чиз. Дар аввалин коре ки мекунем, анамин гӯшти реза кардаамонро ҳозир ин камтар гарм шавад. Бале, мо гӯшти реза кардаамонро ба ин дохил мекунем ва баъдан мегузарем ба қисмати дигар сабзавоту картошкаву сабзиву дигару дигар. Хуб, акнун ина намак кардан лозим нест ҳоло? Не, вақте ки дар инҷо ворид мекунем, баъд камтар намак мекунем. Ба хотири чӣ? Ба хотири оне ки он хӯроке ки мо мепазем, ҳамааш намакаш кам мешавад. Ҳозир камакак намак ба хотири гӯшт мекунем ва баъдан вақте ки картошкаву ҳама чиз яъне партофта мешавад дар дохилаш, мо баъд намакро камакаки дигар мекунем. Барои чӣ? Барои он ки он ролтоне ки мо дар охир пешниҳод мекунем, он сирои худша дорад. Аввал ҳатто равған не. Аввал гӯшт. барои он ки ин гӯшти мурғ аст, ин аз худаш об зиёдтар пайдо мекунад. ҳамчун як ошпазҳои моҳир суҳбат дорем. бале, яъне ҳамин. хоб, мепартоем. партофтем. биёед Қандил гӯям. хоб, каме акнун навбати ҳамон ҷое расид ки суол аз давраи наврасӣ шумо шавад. ҳозир мо сараввал ина бояд як бор омехта кунем. бале, анамин чиз лозим буд ки мо каме ҳам бошад омехта кунем. омехта кунем, бале. ҳар нафаре ки моро аз байн тамошо дорад, ман гуфта будам аз аввали барнома ки ман бо дасти чап кор мекунам. Бале. Садои зебо, а? Садои зебо. Бале. Хоб, ана акнун равған. Равғанам алакай метавонем ки? Бале. Устод метавонем равғана партоем? ана акнун мегузарем ба қисмати равған. равған дар ҳамон доирае ки чӣ қадар гӯшта чӣ қадар аз бале аз гӯшт вобастагӣ дорад.
ки мо зиёд накунем. бале. Хуб, як бо фикр мекунам бояд омехта кунем. мо як борози бубинем чӣ қадар шуд. Каме дигар. Каме дигар бояд. Омехта мекунем. Аҳа. Каме ҳам бошад омехта мекунем. Фикр мекунам аллакай ҳамун эҳсосе ки мо дорем пайдо шуда истодааст. Пайдо шуда истодааст. Бале. Як бӯи хуш дорад, ин мор. Бисёр як бӯи хуб дорад. Вақте ки агар бо гурусна ҳам бошӣ, сер бошӣ ин бӯяш писанд мешавад, лекин агар дар ҳангоме ки ба монанди отахон агар субҳ ягон чиз нахӯрда омада боше. бале. Чунки барвақт бояд ба даст биёрӣ. Бале, ба монанди отахон ки вай субҳона нахӯрда бошед, ҳатман бӯяш сахт писандатон мешавад. Бале. Чӣ? Зира? Хуб. Хуб, ана акнун дар ҳамин вақт дарҳол мо зираро. Зира? Бале. Зира агар бошад як қошуқча гирем агар. Беҳтар мешавад. Бале, барои зираро гуфтан, не зира. Мо фикр мекунам ки вақте ки камтар зираро мегирем, боз ҳам ошпази ҳирфаӣ ба хотир мезанад. Бале. Яъне камтар зира дар қошуқча мегирем ва кафи даст мекунем, агар ки ба шарте ки ин перчаткаҳо бақувваттар бошанд. Бақувваттар. Камтар мо ана ин хел мекунем, ба хотире ки бояд ҳамун маззае ки зира дар хӯрок илова мешавад. Шумо ҳам ҳамин мисли ошпазҳо фикр мекунам. Дар ягон ҷои шумо фаъолият намекунед? Дар ҳамаи самтҳо ҳастеду? Ҳамчун ошпаз нестам. Дар хона гуфтам ту? Дар хона. Дигар ҷоҳо корхонаҳо даъват кардам, лекин аз сабабе ки дар хона серкор будам, серкор натавонистам. Бале. Биёед акнун акай қандим. Дар хона кӯмак мерасонед дар ошхонаҳо, дар хонаатон яъне. Кӯмак мерасонед ба модар, ба завҷаатон. Хоб, дар масъалаи хӯрок пухтан? Бале. Росташро гӯям? Росташро гӯям. Агар росташро гӯям, ин қадар шухоям хеле дурӯғ буд. Бале. Ба хотири он ки ман умуман ба тарафи ҳамон ошхона намеравам. Умуман. ҳамон хона барвақт омаданам, худаш аллакай ҳамин ки гӯё ки ман ҳама хӯрокро пухтам. Бале. Ана ин қадар камтарак оташро пастар мекунем ва ҳамин хел оҳиста оҳиста ҷӯшидан мегирад. Ҷӯшидан мегирад. Мо ҳозир болоашро дам наметиҳем. Дам наметиҳем. Бале. Мегузарем ба қисмати Қисмати сабзӣ ва пиёз. ана акнун вақте ки пиёза мо ворид мекунем ба дохили ин хӯрок, мо ҳатман ки ҳамроҳи гӯшт омехта мекунем. мехта кунем. Бале. Дар хӯрок бояд ки ё гӯшт зиёд бошад, ё пиёз. Ё пиёз. Ё пиёз. Дар замони донишҷӯӣ пиёз зиёд буд. Пиёз гӯшт зиёд шудааст. Хоб. Рафтем ба тарафи Ҳиндустон. Мерем ба тарафи Ҳиндустон. Дар Ҳиндустон анамон филми ном дошт Любов без слов. мо ҳамонро бисёр тамошо мекардем, махсусан Шоҳруххану, Салманхану, дигару мах Амитаб Баччан буду. Хулос ҳамин, аз рӯи ҳамонҳо мо бисёр вай мекардем, ҳатто сурудҳояшонро тақлид мекардему, дар болои дарахтҳо баромада сурудхонӣ мекардему, тариқи яъне гуфтанд як плеер мегуфтанд он замон, як касета буд, бале касета мехӯрд, анамон плеерҳоро дар барамон зада дар кӯча гарини гирифта мунозур гирифта мегаштем. Ҳамин хел. Шоҳрух буда? Яъне ҳамон идеали ҳамон вақта? Не, идеал набуд? Идеал набуд. Он идеали замони кӯдакӣ буд. Дигар идеал набуд барои ман Шоҳрух. Хуб, анакнун ёдовар мешавем ки устодам хатм кардаи донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи устод Мирзо Турсунзода ҳастанд. Хуб, акнун баъд аз хатми мактаб чӣ гуна шуд ки чӣ монеа шуд ки шумо омадед ба ҳамон ҳуҷҷатҳоятонро ба донишкада супоридед? монеҳо хеле зиёд буд. Ман ҳатто барои ҳамчун ҳунарманд шудан дар донишкада ман як сол ба қавли дигар падкурс хондам. Як сол падкурс? Бале, бале. Чӣ гуна шуд? Ман вақте ки соли аввал омадам дар донишкада гуфтанд ки аллакай дер кардем ва шумо дигар имкон надорем ки ба яъне курси ҳамун
ҳунармандӣ яъне актёрӣ ворид шавед дохил шавед ман гуфтам хуб дигар чӣ роҳҳояш ҳаст ва гуфтам шумо метавонед ки як факултаҳои дигар навъ кушода шудааст бо ном яъне аз факултаи китобдорӣ бо ном шуъбаи бойгоншиносӣ шумо дар он ҷо ворид мешавед ва соли оянда мо шуморо мегузаронем ба курси дигар ва ҳамин хел шуд ки ман дар давоми як сол хуб омӯхтам инам бисёр хуб шуд барои ман хуб омӯхтам ки актёрӣ чи асту ҳунармандӣ чи асту азобу заҳматҳояшро масалан чӣ қадар мушкил буданашро дарк кардам ва баъд тасмим гирифтам ки аз курси аввал дохил шавам ман имкон доштам ки барои он ки ба курси дуюм равам ин ба хоҳиши худи шумо буд ин ба хоҳиши худам буд ки ман мехостам аз курси аввал дохил шавам ва ҳуҷҷатҳоямро аз сари нав ба қавли дигар супоридаму баъд 6 сол донишгоҳи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистонро 6 сол бинандагони азиз бисёриҳо донишгоҳи миллиро 6 сол мехонанд донишгоҳи тиббиро 6 сол мехонанд лекин ман 6 сол донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистонро хатм кардам ва баъд аз вай 2 соли дигар боз магистрӣ хондам ки ин 8 солро дар бар мегирад айни замон ҳам донишҷӯ ҳастам инаш гап ва ин ба фикр мекунам ки бефоида намондааст бале акнун инаш мо танҳо ҳаракат карда истодаем ки ҳамун чӣ орзуе ки дорем танҳо аз мо ҳозир мо то ҷое нарасидаем ки мо гӯем ки фалон корро ба анҷом расондем мо шахсиятҳои аз аввал гуфтем ки мо ҳақ надорем барои худмон иҷозат диҳем ки мо устод ҳастем чунки худамон айни замон шогирд ҳастем ва дар омӯзиш қарор дорем мо мегзарем ба қисмати сабзӣ барои чӣ аввал сабзӣ мепартоям барои чӣ боз гуфтам ошпази моҳир барои он сабзиро аввал мепартоем ки ин сабзӣ сахт аст гуфтем ва ҳатто майда кардем тунуктар кардем нисбати картошка ин каме ҳам бошад барвақттар ва баъд аз ин мегузарем ба картошкаву масалан қаламфурту бале ин чӣ хеле гуфтед ҳамин дерпаз аст бале ин сабзӣ дертар мепазад ба ҳамон хотир каме ҳам бошад як омехта мекунем сабзиро як помидорро гиред бале як помидорро гиред бас аст як помидор он ҳам тарзи реза кардан дорад чӣ гуна бошад тарзи хоб шумо аз байн помидорро тақсим кунед помидорро тақсим кунед хоб ана тақсим кардед бале ана ин хел монед ин тавр монде бале хоб тунук реза кунед тунук хоб акнун мегузарем ба қисмати картошка имрӯз аз сарояндаҳо бисёртар киро шумо гӯш мекунам аз сарояндаҳои замони ҳозира новобаста аз хориҷи кишварам бошад кӣ бошад чунки мусиқӣ дар бораи шахс метавонад ки каме маълумот ҳам диҳад мусиқӣ ки чӣ гуна аз композиторони дунёӣ ман рости гап аз ҳама зиёд янниро гӯш мекунам янни яке аз композиторони бақувват аст ва ин танҳо мусиқӣ менавозад танҳо оҳанг эҷод мекунад янни бароям намедонам дар соҳаи мусиқӣ бароям як нафари хеле ҳам наздик яъне ба эҳсоси ман бозӣ мекунад мусиқиаш ҳамчун сароянда бошад ман аз замони кӯдакиам бисёр дӯст медоштам гӯш кардани аҳмад зоирро чун аҳмад зоирро фикр мекунам дар тоҷикистон нест нафаре ки гӯш накунад хуб бинандагони азиз ёдовар мешавем ки имрӯз дар барномаи лазиз бо Отахони Аловуддин шахси бисёр ҳам меҳрубон бисёр ҳам ҳалим Хандин Тоиров устоди мо ҳастанд дар донишкада ва ба мо омода мекунанд хӯроки донишҷӯӣ яъне ролтон бо ҳамин зирба ин дар умум ном дорад яъне падлиф мегӯянд падлиф бале мо аллакай метавонем ки обро ҷӯшонем акнун мо даҳони иро мепӯшонем каме дам хӯрад бале то ин ки садояш ҳам кам барояд чӣ сабаб шуд ки шумо овардед рӯ ба роҳии радио рости радио ба радио кор даромадани ман боз як таърихи дигар дорад ман мехостам ба радио кор кунам аммо ҳадафи асосиям тарафи радио набуд чун ман зиёд мехостам дар соҳаи синемо дар соҳаи кино ки замон фаъолият дорам дар баробари радио кор карданам фаъолият дорам ман ҳамин соҳаро зиёд дӯст медорам ва ҳаётамро аллакай бахшидагӣ ҳастам ҳамчун ҳунарманд ба синемо ва махсусан ба синемо ба ҳамон хотирам сабаби ҳамин аст ки ман дигар ба театр барнагаштам ва як рӯз дар як тӯи ҳамкурсамон
мо баромад мекардем ва як бародари дигар гуфт вақте ман табрик кардам гуфт қандил тарзи гуфтанат бисёр хуб аст дар радио кор кардан намехоҳӣ ва ин радиои мо ҳамун шабу рӯз нав таъсис ёфта будааст коргар мекуфтам баъд гуфтам мешавад чи барои чӣ не баъд гуфт ки биёд ман як наздик дорам занг бизанам рақамошам метиҳам ҳатман шумо равед ва як бор гузаред шояд қабул мекунанд гуфт хулас рафтам гузаштам ва то ин замон кору фаъолият дорам ташаккури аз он дӯстам ва аз худи роҳбарияти радиои нав албатта ки ман айни замон дар радиои нав қарор дорам аз фурсат истифода бурда реклама кардан ҳам мумкина мавҷимо 95 хуб аз тавсияи дӯстатон яъне буд ки ба шумо тавсия дод ки равед ба радио хуб бинандагони азиз метавонед радиои 95 FM-ро монеду садои Қандил Тоировро шунавед ва фақат дар радио амин аст ки садоро мешунаванд ана дар инҷо бошад мо худи Қандил Тоировро даъват намудем то ки худашро ҳам аз наздик бинем биёед барои бинандагони мо амон камакак аз мисле ки дар радио фаъолият доред камакак бо ҳамун садо бо ҳамун лаҳн яъне камакак худатонро муорифӣ беҳтарин салому алайкум шунавандагони радиои нав ва бинандагони телевизиони Сафинаи Нак барномаи лазиз аз пешниҳоди шумо ва ман дар меҳмонӣ қарор дорам Қандил Тоиров ҳастам паҳлӯи ман Оттахон фарзанди Шодравон Аловиддин саломат бошед хуб ва ҳамин барномае ки дар радио ҳаст ҳар субҳ гӯш мекунем як ҳамон ба як қавле гӯем настроения медиҳад ба ҳамин мо ба ҳамин нафароне ки гӯш мекунанд чӣ қадар пур аз хурсандӣ аст пур аз шодӣ аст пур аз позитив аст гӯем хато намекунем ҳамон барномаи шумо саломат бошед мо як дида мебироем бале то ин ки насӯзад ками донишҷӯам бисёр аҳамият медиҳам ки аллакай бӯяш биромад сурхча шуду фикр мекунам ки сӯхт медонед бинандагони азиз бояд месӯхт чунки дар донишҷӯӣ мешавад ин хел вақт ки бояд сув заду ту бояд ба истеъмол кунӣ дигар илоҷ нест мо ҳам дигар роҳ надорем аммо маззаи сӯхтан бисёр болаззатар мекунад ҳозир фаъолияти шумо дар радиои нав аст ва боз дар Симурғ синамо ҳам фаъолият карда истодед бале дар Симурғ синамо дар соҳаи синамо ва дар донишкада ҳамчун омӯзгорам бале ҳам дар донишкада ҳамчун омӯзгор ва биёед ки ва боз медонем ки дар чандин филмҳо шумо ҳамчун директори филм ҳам будед бале дар филми Сарбор дар филми Сарбор бале ман ҳамчун директори ин филм будам ва худоро шукр ки бигӯем ба қавли дигар аввалин ҳамчун директори филм дар ин филм аввалин филмамон буд ва дар баробари ин коргардонам Манзарали Шералӣ яке аз нафарое буд ки бигӯем кори аввалинашро шурӯъ кард бисёр корҳоро ба анҷом расонида будем мо ба ҳайси ҳунарманду ба ҳайси администратору ба ҳайси масалан Манзарали Шералӣ бошад ҳамчун дуюм коргардону ҳамчун ассистент коргардон аммо филми Сарбор аввалин филми бигӯем ки ҳамчун директор ман кор фаъолият кардам ва ҳамчун коргардон Манзарали Шералӣ ва ин чандин ҷоизаҳоам гирифт ин воқеанам хушбахтона ки тавонист як валваларо бедор кунад дар соҳаи синамо дар тамоми сомонаҳои иҷтимоӣ дар тамоми ҳатто ман дар Осиёи марказӣ ин филм бисёр маъруф шуд ва тавонист ки 9 ҷоиза зиёдтар аз берун ба даст биёрад ва аз дохил боз 2 ҷоизаи дигар ҳам ба даст ва медонам ки дар фестивали синамогарон ин роҳи абрешим буд бале дар он ҷо як ҷоизаи беҳтарин филм гирифт ҷоизаи беҳтарин филм ва инам як ифтихор аст бинандагони азиз ки дар тамоми Осиё аз тамоми Осиё буданду аз Федератсияи Русия аз Ҳиндустон ҳам буданд аз Корея буданд аз Франсия буданд аз агар хато накунам аз Мексика буд як фестивали хеле калон буд ва дар он ҷо хушбахтона филми мо 2 ҷоиза гирифт яке беҳтарин филм ва дигари беҳтарин нақши мардона ки нақши мардонаро Абдукарим Ашрабов бозӣ мекунад бале ва Абдукарим Ашрабов соҳиби беҳтарин нақши мардона гардид ин барои мо хеле ифтихор аст дар соҳаи синамо уманда ҳам дар замин соҳаи фарҳанги ҳамин ҷумҳурии мо хуб як бинем ки боз зиёдтар насӯзад хеле наздик омадааст фикр мекунам
ва ин маззаи сӯхтану маззаи пухтан дар якҷоягӣ як чизи хуб ҳосил мешавад. Бале. Ана акнун мегузарем ба қисмати об. Бале. мо каме ҳам об илова мекунем. кофӣ аст камтари дигар. ба фикрам камтари дигар. кам макаки дигар. Бале. ин бояд серобтар ояд. Бале. Ин барои он ки кифоя. Ана акнун мо ҳозир об ба фикрам ҷӯшида. бале об ҷӯшид омода. ҳамин қадра кифоя бошад ё ки 1.5 литр. Кифоя аст. Ҳатто зиёдатӣ мекунад. Мо ҳамун як касрол дар кор ба хаври дигар. Касрол мо дар инҷа дорем. Касрол мо пеш аз барнома омода карда мондем. пешакӣ пурсидем. хоб дигар барномаи лазиз аст. бояд омода шавем. бале. ин дар ин ҷо дигар ҳеҷ чиз лозим нест. Танҳо инҳоро чӣ гуна мекунем? чӣ гуна? ҳамин хеле ки ҳаст, ҳамин хел мо мемонем. бе ягон масалан реза кардан, майда кардан, бе ягон чиз. ҳамин хел мемонем. хоб. баъдан инҳо ҳам мемонем. хоб аз инҳояшам истифода намонад. ягон тоаш намонад. ва инро мо албатта соусшам истифода мебарем, лекин ин ҷо мо 3 дона истифода бурдем, як дона соуси кифоя. як дона соус кифоя аст. мо дар он ҷо дорем. мо дар он ҷо зирбак гуфтани чиз дорем. яъне он бароямон хуб. мо камтар намак мекунем ва дар баробари намак кардан, лекин нагуфта намонад ки намаки инро зиёдтар намекунем. зиёд намекунем. ба хотири оне ки он ролтон худаш як намаки худашро дорад. баъд барзиёд мешавад. бале. ин аз рӯи таҷриба. 8 соли донишҷӯӣ. бале. 8 соли донишҷӯӣ ин таҷрибаи хуб додааст ба Кайқандил Тоиров. аммо намак рафт, як омехта мекунем ва баъдан мегузарем ба қисмати каме ҳам бошад аз инҳо илова мекунем. мурчу аллакай илова кардем. инош ба фикрам переправа. инаш мурчи сиёҳ, мурчи хушбӯйкунанда. инаш бале. аз мурчи дорем, агар хоҳед истифода баред. бошад хуб мешад. боз ҳам аз инҳо ҳам бо маззатар мешавад. агар ҳам маззае ки мо пайдо накунем, метавонем ки переправа пайдо мекунем. ана ин мешавад. чунки ба спагетти ҳам монанд аст. хӯроки имрӯзаи мо. метавонем ки камакак эпизод аз он ҷо. гарчанде ки он эҳсос бедор намешавад. бале. хай месанҷем. зиёд шуд. бале. агар ки яъне маззаашро гум кард, отахон гунаҳкор. хуб, шумо хавотир нашавед. Кайқандил. медонед барои чӣ? ҳатман мегӯем ки бомазза аст. ин шарнома аввал буд. аз аввал буд. бале. хуб, аз замони донишҷӯӣ як саҳна дошт. ҳатто намоишномаам аз аввал ҳамин хел шурӯъ мешуд. раис юбилей дорад. юбилеи банкаш аст. ва бо ҳамин як хислати пур аз сиёсат ворид мешавад ба саҳна. ҳамаро ҷанг карда, барои чӣ шумо ин коро накардед? барои чӣ ин коро накардед? барои чӣ ин коро накардед? ҳамин хел меояду дар коргоҳаш ҳамин хел ёнбош мекунаду асабӣ, сахт асабӣ. баъд яке занги телефон мешавад, мебардорад ва қисса ҳамин хел шурӯъ мешавад. акнун занги телефон, ҳамон лаҳзаро мо барои шумо пешниҳод мекунем. камеам бошад. занги телефон мешавад ва меяд. чаро ин коро накардед? чӣ ба? занги телефон. алло. чӣ? нашинохтам. нишастааст хел. чӣ? нашинохтам. раис ҳозир ба назди тиреза ҳозир. ман омадам раис.
ها دیدم رئیس این ماشین من تشکر رئیس تشکر رئیس یعنی همین نه تقریبا همین خیل بود بینید که همون حسیات هم پیدا شد تقریبا پیدا شد خوب بود و این فکر میکنم که کارگردان همون استاد نازی ملیکوف بود. بله در اینجا استاد ملیکوف. بله خیلی خوب. خب در این هنگام این خیلی میشود که این رئیس گفته از جا میخیزد و فکر میکنه هنگام مشکلی است. بعد رئیس برای یوبیلی کارگاهش یعنی یک ماشین توفاش کرده است. ماشین توفاش؟ بله میگه هم ماشین پایم رو دیدی میگه انا ماشین از شما و کلید ماشین رو بعد میارند و بعد نمایش شروع میشه. میگذاریم به قسمتی گفتیم خورش پامیدور رو از بین تقسیم میکنیم تقریبا با مانند همون ریزه کردگیتون بود تقریبا با هم. خوب اینا غوص‌تر کنیم. این غوص‌تر شود خوب. خب ما یک کمی هم باشد همون نمکش رو میچشیم. بیا شما چشید. شما هم چشید؟ مایلش ما هم چشم. ها مایلش. من در پیش استاد اول باید استاد خورد اول بعد ما دوام تیم خورده. کمکی دیگر هم فکر میکنم. کمکی دیگر چیزش مونده است. نمک باید کنیم. نه ما نمک رو کم میکنیم. به خاطر که گفتیم اون نمکش بلند است. نمک داره. بله. در عموم فکر میکنم که بسیار خوب شده است. من خودم باور نداشتم که این خیلی میشه. اما بعدا خواهیم فهمید که چی حاصل میشه. چی حاصل میشه. بله از این زیبایی ها کمی هم باشد برای آدم هایی که بسیار خوب میخواهند این جدا میکنیم. جای سختش رو و اینجا آهسته کرده میمونیم. خب انا از اینش میگیریم با کمتری دیگر. اوکراپ بس است. بله. بگویم که خورش آماده شد. خورش آماده شد ما اینجا میمونیم. خب بله. میتونید اینها رو گیرید از اینجا. خوب بینندگان عزیز مخلصان برنامه لذیذ با Отахони Алавдин یادآور میشویم که مهمون امروزی ما کارگردان هم گوییم خطا نمیکنیم الکی از صحبت پرودیوسر راوی رادیو هنرپیشه قندیل طاهرов هستند و امروز یک خوراکی دانشجویی برای ما آماده کردند. قریب که آماده شده است. اکنون یا آماده شده الکی؟ قریب آماده. ما میتوانیم که الکی وایشا برداشتن گیریم. یعنی طبق در کار. بله. یک طبق بیاریم. خوب ما رو همراهی کنید. بعد پس از چند لحظه ما خوراک هم میبرداریم و بها میدیم هنری استادی ما اکای قندیل طاهرов. سلامت باشید. خوب این کاسه و طبق الکی آماده. برای ما این چیز لازم است. برای چی؟ برای اونی که این آبش هم میتوانیم که استفاده بریم. من برای شما حتما میگم یک قپیت. خوب قپیدیم همراه این میقپیم. خب این آبش رو میگیریم با پورگی. خب این آبش هم قدر بامزه میشود که آبش هم حاضر من برای شما میگم که در کجا استفاده بردن در کار. فکرم کفایه است. خب و میگیریم ما کمی هم باشد بیت شما از درونش گیرید. انا همون دور زمانی دانشجویی سال پیش به خاطرم زد. این الکی آماده شد. انا رولتون بله با لذت ترین چیز در زمان دانشجویی برای هر یک فردی که دانشجو است. خب اکنون بعد از این چی کار میکنیم؟ خوب این رو میگیریم کمی هم باشد با این وارد میکنیم. بینید که در نقشه با فکر میکنم نبود این یک ایمپروویزاسیون. این برای ما خیلی لازم است. گرفتیم؟ بله گرفتیم. انا اکنون کشاده میکنیم. میتوانیم که با پورگی خاموش کنیم الکی.
میتوانیم خاموش کنیم. خاموش کنیم. بله. خاموش شد. بله. انا اکنون ما اگر که طبق مایدگی نکند ما آهسته آهسته این رو یک بار فکر میکنم که آمیخته کنیم با خوبتر میشود. آمیخته میکنیم. مو شربتی که در تگ است. در تگ است بالا برآید. بالا برآید. همراهی سوخته شده. بله. همون شربت سوختگیش و چپا میکنیم آهسته آهسته تا اینکه همون ویران نشود. خب با همون نمودی که شما میخواهید. بله. بالا میتوانید که همش جو میگیرد. جو میگیره. خب باشد. پور باشد خوبتر. بیننده سیر کند. ما همین طبق پور را نغز میبینیم. پور میکنیم که بیننده سیر کند. بله. و بعد ما بعد از برنامه استعمال کنیم. استعمال کنیم. خب بهترین. اکنون اینا تقسیم کردن در کار کم کم شما هم یاد گیریده برای بله بله استاد. حالی 2 سال دیگه در پیش. خب خوش رو بینندگان عزیز ما در قریب که آماده شده برداشتیم. اکنون بیاید گفتید که ریحان. بله انا ریحان برای ما لازم است. ریحان. انا این ریحان رو ما کمی هم باشد در یک طرف این خوراک میمانیم. بیننده های عزیز و وقتی که این خشید این هم زیبا می شود و هم خوش‌طعم می شود. خوش‌طعم می شود. بله هر یک نفری که می خواهد مثلا یک نوبت از این یک نوبت از این یک نوبت از این یک نوبت از این. بله انا این گونه. خب ببینید که چقدر با یک احساس گفتن همین گپا اهمیت دادم و یک نوبت از این یک نوبت یک نوبت از این یک نوبت. انا این رو کم کم دستی راست هم کار میکنم. کار میکرده است. بله. این هم گرچنده که در دیگر جاها ریزوندیم. هیچ گپ نه. فکر میکنم. بینندگان عزیز یادآور میشویم که در مهمانی ما هستند قندیل طاهرов و امروز ما خوراک آماده نمودیم همراه که قندیل که کارتوشکا بود، سبزی، پیاز، گوشت مرغ یعنی فیلهش بود. بله. و رولتون خوراک نام دارد خوراکی دانشجویی. خوراکی دانشجویی. ما خوراک برداشتیم اکنون میچشیم و بها میدیم. وقتی از همه مهم برنامه ما همین جا است که چشیدن خوراک است، بها دادن است. ما رو همراهی کنید با تلویزیون سفینه بمانید. خب بینندگان گرامی وقتی از همه مهم برنامه ما فرا رسید که ما همراه اکای قندیل دیر انتظارش بودیم و اکنون چشیدن خوراک. بله. بیاید اکنون خوراک آماده کردیم. مرحمت شما چشید و بها استاد هنر اکای قندیل بها دهیم. بیاید شما همراه ما میچشید. من هم استاد اول شما گیرید. کمکک رولتون، کمکک گوشت. اگر در دوره دانشجویی باشد اگر گوشت نباشد کارتوشکا. کارتوشکا. بله. خوب بیاید. خیر. ما گفتیم راستش رو میگیم ها؟ بله. میدونین راستش رو میگوییم دروغ نمیگوییم. دروغ نمیگوییم. راستش رو میگوییم. در حقیقت با مزه شده است. همون یک طعم خوب دارد. هنوز من گوشت گرفتم. گوشتم چقدر ملایم پختم. دهان دمی پرتوی آب میشود. گفتن که یک گوشت دیگه من خورم. یک گوشت دیگه خورید. بله. بهترین نه من الکی من پوری یعنی آشپزی ماهر که هستم من الکی میدونم من از هنر خودم با خبر. باور دارم. باور دارم. بله. چقدر با لذت شده است. اکنون ما ماکارون یعنی همین رولتون هم میدونیم که خود یک مزه دارد. مزهش در همه جا فکر میکنم یک خیلی. بله. اما امروز با طرزی که شما آماده نمودید هم با زیربک هم در الوهیدگی موندیم چقدر با لذت شده است خوراک. باور کنید بینندگان عزیز. سلامت باشید. هنری اکای قندیل چقدر خوب. چرا نمیخورید شما؟ من وقتی که خوراک میپزم خودم سیر میکنم. برای همین بله من دیگر مثلا خوردن شاید بعد از برنامه شاید خوریم اگر خوریم اگر وقت رسد. بیاید خوریش هم یک تایی پامیدور و با درینگ کنیم اگر خوب میشود. کمک میکنیم. عالی.
бале хӯриши тоҷикӣ аст фикр мекунам аз ки ин дар ҳам ҳама ҷо гирифтан дар кор. ва аз саросимагӣ ман як буро ҳамашро ба даҳон паштам. Ман гуфтам ку саргоҳ ман инчи нахӯрдам. Бале. ба хотири ҳамин. Ба хотири ҳамин. шумо ҳамун рӯзҳое ки барнома доред, бинандаҳо бояд эҳсос кунанд ки аллакай Отахон гурусна аст. Маззаро бояд хуб расонед ба бинанда. Акнун обаша чӣ кунем? лекин ман бовар надоштам ки хеле хуб мешавад. Хуб омода карда метавонам. худамро таъриф карда намехоҳам, лекин гӯшт нағз пухта аст. Ин ҳам тасодуфӣ, дар ҳангоми тасодуфӣ бисёр нағз пухта аст. аз ин ҳам мо агар бошад ки пиёлаҳои хурд вақте ки зиёд ҳастем, ҳозир муҳим нест. Ҳозир муҳим нест. бале, вақте ки зиёд ҳастем, кам тақсим мекунем барои чой. мисли чой сараввал менӯшем ва баъдан истифода мебарем. агар хоҳед як нӯш гирем, Инам як тавсия аст. Бале. бале, Ку мисли шӯрбои туӣ. бале, анамон хомшӯрбои туӣ ҳам туӣ, донишҷӯҳо бале. ҳар рӯз мехӯранд, дар як моҳ як бор. Хуб. Бинед чӣ қадар хӯроки болаззат, хӯриши болаззат ва оби ҳамунам як маззаи дигарам пайдо кардааст. саломат бошед. Хуб, боз як бор дигар аз номи аҳли кормандони телевизиони Сафина, аҳли иҷоди телевизиони Сафина миннатдории худро ба шумо баён мекунем. Акай Қандил, устоди мо ки шумо вақт ҷудо намудед, ба барномаи мо омадед, ки ин қадар имрӯзҳо серкорам ҳастед. Ташаккури зиёд, миннатдор ҳастем. саломат бошед. Хуб, чӣ таманно доред ба бинандагони телевизиони Сафина? хуб, дар охир ҳам албатта барои шумо ташаккур мекунем ки моро даъват кардед. барои тамоми роҳбарияти телевизиони Сафина ташаккур мекунем барои даъваташон ва баъдан барои бинандаҳо ягона чиз гуфтанӣ ҳастам ки ҳамеша паҳлӯи телевизиони Сафина бимонед ва ҳамеша пайгири барномаи воқеан хеле ҷолиби лазиз бошед, чунки дар ин ҷо шумо агар ошпаз ҳам набошед, ошпаз мешавед. яъне барои ҳамин ҳам шумо паҳлӯи ҳамеша Отахон, ҳамеша телевизиони Сафина бимонед ва албатта аз радиои нав ҳам дур нашавед. боқӣ саломат бошед, худо нигаҳбонатон бошад, худро эҳтиёт кунед. ба ҳамаи шумо ташаккур. Саломат бошед устод. Манам аз фурсат истифода мебарам ва барои тамоми бинандагони телевизиони Сафина таманнои онро дорам ки ҳамеша саломат бимонанд, хурсанд бимонанд, шоду фирӯз бошанд, бо телевизиони Сафина бимонанд. Хайр, бинандагони азиз, то барномаҳои оянда.